قاچاق و معاملات غیرقانونی مواد مخدر یکی از خطر و تهدیدهای مؤثر برای انسانیت محسوب یافته برای دورنما و رشد به‌میلان دولتداری مشکلات جدی ایجاد می‌نماید. از جانب ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت مختار کوهستانی بدخشان در حدود محله کالوتی جماعت دهاتی مومنشاه عبدالواسیوی ناحیه روشن باز یک دلیل قاچاق مواد مخدر در حجم مخصوصاً کلان که به دایره‌های جنایتی جماعت یزغولام ناحیه ونج منسوب بود آشکار و پیشگیری کرده شد. Odinayev Said Mohammad Shamsul Mohammad Nur Maqsad 18 апрели соли 2023 дар паи чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раисати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон Нуров Мақсад Раҳмидинович соли таваллудаш 1984 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Мотравни ҷамоати деҳотии Язғуломи ноҳияи Ванҷ ва Одинаев Сайдаҳмад Шамсул Маҳмадович соли таваллудаш 1969 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Мотравни ҷамоати деҳотии Язғуломи ноҳияи Ванҷ ҳангоми дастрас намудани миқдори махсусан калони воситаи нашаовар дар хати сарҳади давлатӣ дастгир гардиданд. Ташхиси суди кимиёвии маводи мусодирашуда нишон дод ки он маводи мухаддири нави ҳашиш буда вазни холисаш 7 килограмму 410 граммро ташкил медиҳад. маводи мухаддир аз ҷониби Муаллим ном қочоқбари афғон сокини қарияи Садвади вулусволии Моҳимаи вилояти Бадахшони Афғонистон тариқи минтақаи назди сарҳадии Калоти ноҳияи Рӯшон ба хоки Тоҷикистон ворид карда шуда дар пинҳонгоҳи махсус бо мақсади фурӯш ва интиқол нигоҳ дошта мешуд. Номбурда шаби 17 апрели соли ҷорӣ ғайриқонунӣ убур намуда воситаи нашадорро дар канори санги соҳил пинҳон карда бозпас ба Афғонистон баргаштааст. Афғон қатига дадим баъд мо омадем ки як бор омадем шав нашид борон буд рафтем баъд саҳар омадем қатӣ Саид фуромадем гирифтем омадем дар мошин савор шудем ки мақомоти амният моро дастгир кард. Маълим шаҳрванди Афғонистон 7 кило бора мегирад дарёро мегзарад меорад дар Тоҷикистон мемонад خودش با گشته می رود. یکم بار آمدیم 11 شب بود نشد. با گشت می رفتیم از بودم با سحری آمدیم اینجا مان کردیم مقصد فرامد ماشین رفت لبی دریا یک بار خلطه ده 7 کیلو داروی مواد مخدر گرفت آورد در ماشین دا در همین وقت ما رو کارمندان امنیت دستگیر کرد. 7 килограмм ҳашиш 7000 вояро ташкил дода метавонист дар сурати паҳн шудан ба саломатии тахминан 6000 одам осеби ҷиддӣ рӯҳӣ ва ҷисмонӣ расонад. аз ҷониби раисати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон нисбати Нуров Мақсад Раҳмидинович бо дастасии моддаи 200 қисми 4 банди д нисбати Одинаев Сайдаҳмад Шамсул Маҳмадович бо моддаи 200 қисми 4 банди д нисбати Муаллим ном шаҳрванди Афғонистон ва дигарон бо дастасии моддаи 200 қисми 4 банди д 289 қисми 3 ва 335 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ба пешрафти давлат ҷомеа мафкураву маънавиёти насли ҷавони миллат осеби ҷиддӣ расонида паёмадҳои фалокатбор дорад. рафтори чунин ашхос обрӯи мардуми Бадахшонро коста гардонида метавонад ҷомеаро дар маҷмӯъ носолим созад. аз ин лиҳоз масъалаи мубориза бар зидди маводи мухаддир дар воқеъ мубориза барои наҷоти ҳуввият ва ҳифзи асолати давлатдории ҳар як миллат ба ҳисоб меравад.